ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадем ба канали мо. Ин субҳи саҳар чӣ хеле ки мебинед тайёрӣ ба тӯйравӣ дастархон кардан. Манан хеле рагали ки тайёр кардаистам, кулча чӣ хеле мебинед рост карда мондам мози рагаликҳои ҳамаша паза. Мана ин дуюм листаша мондам, ҳамаш пазад. Баъд кулчаҳоя мепазем. Манам хеле дӯстони азиз, соат аллакай 11 гузаштае, бояд ки то соати 1 ман тайёр бошам полнистӣ. اساس اون که پختشم بیرون نبینین بیرون بهت گرم بهار هم خیلی که ببینید دوستان عزیز هم خیلی سالمون خوب کودکای سحری ساجیگ روی کارم شوهرم گفتن که چی در کار مونه نیستن ساجیگ نروان. من گفتم اگر اینو ساجیگ نروان من вообще ягон کارو успеть نمیکنم، من باید پخت پاس کردم در کار. گفتم بعد گرفته بردنشون گفتن ابیتی گرفته меберам саатҳои 12 як гирифта меберам кӯдакҳоя гуфтан нана мехел. дӯстони азиз, мана кӯдако омаданд. Сиёвуш Нилуфарози либосошонро мепӯшоне. садик даштен Сиёвуш ино хоб кардан чи. Ман аллакай пухту пазоя кардам. гӯя мана ҷуда кулчаҳо камтар калон калон кардем. Чи бинҷа кулчаҳо, ҷа шириниҳо, гӯем рогалик. ҳоли давай чӣ мегӯянд тағора чинемшона, баъд сахарни пудра пошамшона ки барои он ки ҳозир мечошмшона, баъд вай мекунанд чӣ мегӯянд мерезад. Сиёвуш хулиганӣ накӯ. ҳозир мана ҳамин хел Сиёвуш, ҳамин хел Сиёвуш рафтем либосашо пӯшем. инҷа охирон партия нонами седонаи дигаш паза тамом бад дига. Рафтем либосашона пӯшем. Рафтем соат 1 шудасе уже. дӯстони азиз, мана кӯдако даруни мошинда. мо ҳама каса даруни мошинда. очам, дадам, шавҳарам харид рафтанд. ва хариди вай панҷшанбе харидшон калон ҳаста. рости гап ба зур ҷои парковка ёфтем. имрӯз рӯзи ҷумъа бо абед вақти намози ҷумъа ҳаста. беҳад одам, бисёр мошин, бисёр ба зур омадем. пробка манам ҷа ҷо шудем. ҳозир ваё рафтан. ман ино хулиганӣ кардистам. Салмон ҷа хобаш омада. анавай птичкаҳоя бинан, зоғҳоя бинан. чӣ қадar зоғ бисёр инҷа. Isto Сиёвуш? Якмаша. дӯстони азиз, мо хона далакай расидем. ман нав омадем тробанде очамшона гусел кардам. Сиёвуш дара пӯш, ҳозир дадаш мебиён. ана Сиёвуш айқафои момош гирия. дара пӯш ҷунҷун, ҳозир дадаш мебиён. ман ҷуда дастархона вай кардам. очамшо ҳадаҳа саросима раҳакӣ рафтеста будам. барои ҳамин вай кардам дастархона иқа чизоша ваё додум. бинен чӣ хел дӯстони азиз, нонои калони хушрӯб, беҳад калон аҷоиб буд. хеле кӯдако кати умуман гӯем инаш фатир, инаш чапотӣ, инош орзуқ. бинен ин орзуқҳо чанқаӣ. аммо чанқаӣ мекунем, ино чанқаӣ. анами хел кӯдако кати умуман сиёмка карда намешавад. дӯстони азиз, ҳамин вай кардем. ҳан Сиёвуш биё дара. Салмон, Сиёвуш, Нилуфар худашам чӣ хела кӯдако як ҷо раванагар, як ҷо меҳмонӣ раванагар чӣ аҳвол мешавад. Нилуфар хезен либосатона кашед. чӣ гап бошад инҷа? соат 8. рости гап дӯстони азиз, инҷа рафтан ман арчае сиёмка накардам. гуфтам ки аонҷо омадан сиёмка мекунем.
уже барои ки ёлка ягон игрушка надошт, фақат вай дошт, так чӣ мегӯянд, амхали короче лампа пампа амхали дар мегирад ку чӣ буд номаш аёдам буромад. Короче амхали дошта, мо гуфтем ки шабда хушрӯ дар мегира, мебиёем сёмка мекунем ки авсу ино дигар раҳкати омаданд, шавҳарам дигар раҳкати омаданд, мо ҷо ай пеш ҳамин калск буромадем. Ман гӯем ёлка надидем. Ягон вақт хай насиб иншоллоҳ. Не, Нилуфар шабда шоколад поколад нест, шоколад оварди. Ман наш ба мазаб дай. Не, какой алхот? Алхот хурда омаден, ошро хурден. Бо чӣ мехоҳен? Ман фикр кардам бобош момош мешинанд ва ё рафтанд ко. Ана махай. Дӯстони азиз, ман ҳамаи ҷо ба ҷо кардам ва ака оғози худам дастуромо мешум, маска мекунам, айн крем мекунам, мани мицеллярка каси мешум, беҳад нағз ҳастай. Наке чӣ хеле гуфтам жидкӣ ҳастай. Ҳамани крема ман кушодам, бисёр манда маъқул шуда, беҳад нағз ҳастай. Чӣ хеле камон креми Nivea, креми Dove ҳаст ку ин низ ҳамон хел ҳастай. Ба фикри ман нағзтар манда беҳад бисёр маъқул шуда. Ва ин маска ман истифода бурдестам ва дар бораи ман ин крем яке аз тамошобинон гуфтанд ки ба Нилуфар ман ҳамин крем барои чашмам таги чашм гирифтагӣ ҳастам, лекин 10 рӯз аст ки ман истифода бурдестаму неке вайша эффекташа надидам. Гуфтанд рости гап дӯстони азиз, ба фикри ман ягон крем барои темболи маршина эффекташа сразу нишон наметиҳад. То ягон косметолог наравед, агар сразу эффекта намебинед. Любой хел крем чизе бошад, хо крем барои маршина бошад, хо крем барои доғи рӯ бошад, хо барои манам хеле чизое ки масалан вазбин ҳастанд, ягон крем ба фикри ман 100% маршинаи ранги утюг бар ин рост намекунонад ё ки полниси 100% доғи рӯя тоза намекунад. Ҳамин хел мумкин кам кунад, не ки ихел гӯи ки як бора ҳамаша хушро рост мекунад. Ба фикри ман ихелаш нестай. Ҳамин кремо низ ҳамашон ҳамин хел ҳастанд. Ман истифода мебарам ки то ки бисёр тар нашавад, бадтар нашавад. Масалан вай ҳама хел ҳаракат мекунам ки чӣ хеле ки гуфтам бисёри бад на влога ба охир расонем. Дӯстони азиз, ман тез дастуромо шум тоза кунам ва ҳамин кати бо пагоҳ суҳбат мекунем. Хайр дӯстони азиз, дар паноҳи худо бошед, ҳамеша худатона эҳтиёт кунед. Ва вай тоник не бо чӣ дига буд номаш гӯем, ваяш манда беҳад маъқул шуда, вай нағз бо пага бо пурратар ё бумшад нишон метиҳем пурратар хушрӯтар мефаҳмонам ки вай чӣ хел ҳаст, чӣ ҳастай.